ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле ва хеле шод ҳастам ки боз ҳам бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. анами намуд комбахтои фасони беҳад гулои хушрӯ дорам. ма аз бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза, якм гардишаш, тарафи дуюм дарвоза рафтан якм гардиш мешавад. ҳангоме ки аз дарвозатро омадед, ами дарвозаи якм вақте медроед, дута гардишаи усул. анами тарафи дуюм дарвоза рафтан якм гардиш медроед. анамин хел комбахтои фасона пайдо карда метавонед. ҳамаи комбахтое ки дида истодаед, ино нусхаҳои 2500 комбахта, итальянски комбахтара нусхаҳошанд. иҷада боша 850 сомон як либосаш. сифати хубаш, сифати беҳтаринаш, марҳамат. агар дар кор бошад, мо доставка дорем. дар ватсапи ман нависед, бо ма пурратар шумода мефаҳмонам доставкаша. кабутуш беҳад хушрӯвай, зарчам, ҳамаи ҳамино бори нағзай, бори хубай. нағз харидорӣ мекунанд. бинед бо дизайнерски сангчо кати ороду даштагай, бо дизайнерскиошон ҳамаш сангои тозаяй. марҳамат. як либоси ҳамин комбахто 850 сомонӣ. кадомеша ки мегиред 850 сомон. хеле ки гуфтум мо доставка дорем. метавонед ки дар ватсапи мо нависед ки куҷо равон кардан дар кор. бо пурратар ман мефаҳмонам. видеои пешинаро агар тамошо карда бошед, видеое ки ман ба навор гирифтагӣ ҳастам аз дукони материалҳои дубайски, ҳам хеле комбахтора 2500-ашу 3500-аш буд. анамин нусхаи фақат ки дубайскиё якм сорташ ино бошанд. бори хитой сифати хубаш, митискои ҳаму дубайски комбахтора кардагиян. метавонед ки ҳамхе нарх кати 850 сомонда харидорӣ намоед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.